Я ҳол соҳибша мебина, оҳ, ана ҳамихе мезана гов, баъд ӯ 1000 суме фоида мекардаги майнаи сарат. Мазда мерава, бугу. Имкон қадар, акаҷон, биёянд, бинанд и говай. Ӯ бечора худаш дар Россия як сол шудагиай, ним сол шудагиай, ё дар Америка, ё дар Германия, ё Хитой, дар ягон ҷои дига. Да мақсад барои як гов омада дина, хай, хонангиҳошона роҳӣ кунанд, ошноҳошона роҳӣ кунанд, биёянд, бинанд. Хуба, яка гова мо метем. Бечора худаш дар оҷа кор карда шуда, дилаш, ака, нага ки бо қимат харидем ё ки фалони гов харидем, ё мешава, ё намешава. Имкон қадар, акаҷон, биёянд, омада ҷидо карда. Ака, гов хариданат шарт ва зарур нест. Биё, акаҷон, тамошо ка. Хай, чени ақли худам, акаҷон, ақлам мерасидагиш, ака, гап мезанам. Ҷое ки ақли ман намегира, ай шумо, ака, ман ёд мегирам. Ҳамин кормон ҳамин ба пеш мерава, ака. Ман ира ба ҷо кунам, таосо ба ҷо кунӣ, кормон ака ҷо пеш мерава. Ака, чизе ки худат медонӣ, акаҷон, моро ёд бите, ака. Мо ҳам шогирдои шумоем, ака. Чизе ки шумо намедонед, ай мо бипурсен, мо ёд метиҳем, ака. Мақсад, ака, мақсадмон, акаҷон, ҳамин гови зур, ака, дар Тоҷикистони худмон пур шава, ака. Ҳамин бига ки ман 100-та дорам, ман 200-та дорам, гови фалон писмадон, 50 литра дорам, 100 литра. Ай шӯхӣ берун, акаҷон, роҳат мекунам, ака, ки ҳамин бачаҳои худмонда, ака, пур шидай гов. Мардума бин, ака, дигар ҷоҳоро бин, ака, миллион миллион гов, ака. Иншоаллои раҳмон, аймон майда майда шида шуда мешемоли ҳамин гап, ака. Илтимос, сар шавиш дамон, ака, ки мардум сар шавиш да гӯш кунанд. Мақсад, видеои мо 40 минут, 50 минутай. Хоб, то ҳаминҷоша мумкин наёянд, да на, вақт надора. Яхе одам як минутча нигоҳ мекунад, ним минутча нигоҳ мекунад, мегузаронад, тамом. Ака, илтимос, ака, через ватсапу мана ин ва чӣ ном дора, Инстаграм, Тикток да, ака, партофта сида, 3,5 доллар то Тоҷикистона доставка мекунам, бихара. Акаҷон, 100 фоиза дурӯғай. 500 доллар пул парто, 200 доллар барои документш парто. Ака, калата кор фармон. Барои, ака, 50 та гов 500 доллар пул мепурса, ака. Бо ҳаминам, ака, ина скриншот кардагим, ака. Хоб, конкурент айда ё барои ту, ака, даман барои чӣ конкурент мешавӣ, акаҷон? Ризқи ман, ака, дар дасти ту нест ё ризқи ту дар дасти ман нест. Ҳар думонам, ака, ризқмон дар дасти Парвардигор айда. Просто ҳамиқа мегӯм, ки бачаҳои худмон, ака, насӯзен. Дина якта, ака, бачаи ҳами Ҳисор занг зад, мега ки, ака, 55-та говда, ака, мега, 18 тоннада 3,5 доллари пул партофтам, ака, пулма чӣ хеле гирум? Мега, ака, як чиза бинда, ман зарар кунам, ака, ҷони ту месӯза, ту ҳам зарар кунӣ, ака, ҷони манам месӯза. Ака, илтимос, акаҷон, як одам да пул партофта шуда, ҳамия дидаву дониста партоин, ака. Просто так, ака, мегум, хитон дар Россия бисёр меҳнатҳои вазмин мекунен, ака. Худ ман, мақсад, рафта дида шудам, ҳақиқатан бачаҳомон, ака, дар ваян. Ҳами просто насӯзен, акаҷон, пул партофта. Ака, илтимос, ака, касе да пул мепартоин, ҳами як бор бинен. Ба яке боварам накунен, дар комментариҳо бидроен, бихонен, бинен, акаҷон. Илтимос, ака. Ассалому алайкум, тамошобинони канали Маъмур Азия, хуш омадем ба канали мо. Имрӯз мо қарор дорем дар тарафи Ҳисор, шаҳраки Шарора, фермаи Ҳоҷи Абдураҳмон, рӯпарӯи мазори урусо. Хоб, бародаро, ҳаминҷа якчанд намуд моло ҳаст. Ҳозир ай ҳаминҷа сар мекунем. Инҷа, хоб, шведи гусаладор, инош буғузай, ба фикрам. Ҳоҷи, бо биғарза ино чӣ моло ҳаст? Хоб, ассалому алайкум ба кулли подписчикои Маъмур Азия. Хай, дастмон меомадагиша гап мезанем, ҳам чени тонистагимон, мақсад, гап мезанем, ягон ваиш нест. Дар ҳақмон камкам дуо кунем. Хоб, акаҷон, дар инҷа ҳаст, ака, як, як, ду, се, чор, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашт, нӯҳ, 10-та дар инҷа. Бо усуда, ака, ҳаст оли. Моло ҳаст. Ҳа, моло ҳаст, ака. Ина, ака, ака, якум вая, мақсад, съёмкара ай ҳамин сар кунем, ака, ё берун бурорем, ё ки ҳамҷа беста, ака, беста. Ҳа, ман соягида бестам. Ина. Бародаро, навора нагзаронда то охир тамошо кунед. Ҳамаи молоро маълумотоша метем, маълумотоша бигирем, баъдан харидори аниқ шуда занг мезанем. Кадом моле ки маъқул шид, скриншот карда ҳоҷида мепартоен, ҳамин мола баъд савдоша мекунем. Ҳо, мақсад, ака, мо, ака, хи када наметонем. Якум гов, дуюм гов аёди хидмат меброяд, ака. Гов бисёр. Ҳа, якум гов, дуюм гов гуфта мера, ака, уже аёдмон ки биромад, ака, безеб мешавад, мақсад, кормон вай нашава. Хоб, акаҷон, и чор данд, чорта буд, ҳа. Ман, акаҷон, чор дандон, лекин, ака, дуюм зой ин, ака, якта дута дандонош ҳаст, ака. Ина дандоно чёткий. Панҷта дандон дошт. Панҷта буда. Панҷта калон. Ман, акаҷон, мақсад ҳамин шав соатҳои мумкин 12 буд, мумкин 1 буд, ака, зоидаги говаи ма. Сатил наовардем, сатила буҷушем ма, ака. Чор чочаш да, ака, гарантия, кафолат. Мақсад ҳуй буданашда ним соатам нашида, ака, инаму нав ҷушидем да, ака. Гове ки нав мезоя, чор, панҷ бор, шаш бор меҷушем, ки гусалаш бисёри бад нахӯра гуфтада, ака, ҳисоби ҳами, ака. Гусалаш мода. Гусалаш мода ҳамин шав зоидагӣ, ака. И якум говмона, ака, аввало худо, ака, ия барои чӣ овардам, ака? Хоб, мардам мега, ки, ака, швед биёр, карпат биёр, швед биёр. Рӯи хотири ҳамин овардам. Мақсад, ака, и гово хичинам дар ҷо шудам қимат, ака. Ё ё пулшам нагем мешава, ки бигем пулшам, ака. Ака, хелеша бугум, ака, 45 000 сомон, акаҷон, дар бозори Қимсангир кадагиян. Вақте буғуз буданашда кадагӣ будан. Инами 3 рӯз, 3 рӯз пеш, 4 рӯз пеш, 3-4 рӯз пеш, ака, кадагӣ будан. 45 000 сомона дидаги надодагим, акаҷон. Не, сатил дига тамом, дига ҳамаш мондагӣ, ҳамаш буғиза, ака. Ина ғуноҷинчаш, ака, ҳамин шав зоид, ака. Ина я мақсад мегам тоза, ака. Соҳибшам гуфта, чиста швед да мондагим. Ина, ака, швед, чор дандон, дуюм зой, панҷ дандон, дуюм зой, акаҷон. Нархш, акаҷон, ай 45 000 сомон боло ҳай, ай 50 000 камтар кам. Мақсад дига, ака, чӣ хеле, ака, ҳамин чиз қимат да, акаҷон. Хайна, бозорро бинен, видеоша мебинен, худтон рафта мебинен, фарқ надорад, бозорро бинен. Соскара би, ака, чӣ хеле, ака. Ҳами ҳолат шведо чанд сумай, чӣ хеле. Ҳами хулосатона мебурорен. Мақсад, шириш чанд литра гуфта гарантия напурсам. Ман, ака, харидам, овардам, нав мана зоид, ака, аҳлишда, хурду хӯрокшда, ака, ҷавоб мегум, ака. Шири и чанд литра намедонам. Шириш вобаста ҳами тарбияи одами харидагӣ. Ака, хурду хӯрокшам, шатазанишам дар фермама, ака, гарантия. Як метр ай фермам рӯй, акаҷон, мада гарантия парантия нест. Боя хело менависам, ки ина ҳозир нами скриншот кардам, ака, мега, ки дар говуд мега, гарантия намети, уверен нестӣ. Не, гап дар бораи уверен будан набудан не. Ман гарантия метам, ака. Гов хонаш рафта ду бор, ака, безебтар дод бизанам, гова вазорат мекунанд, ки гов чува дод задесуда. И гова ё забони ма ира ки ҷо медонам, аймара ия ки ҷо медонам. Хоб, ака, ия гуфтем, акаҷон, ай 45 боло, ай 50 000 поёнтар бо ягон чизи дига муомила мекунем, метем, акаҷон. Хоб, манаи дуюм гов, ака. И дуюм гов, акаҷон, ия нархш, ака, 33 000 сомон, буғузи 8 моҳа, ака. Буғузишдам чӣ хел гарантия? Бифора, духтуршона биёра, бифора, ман узира файрод мекунам, меояд, дар ҳамиҷа дар пешаш мезанад даст, буғузиша дар компютер мебинам, метам. Барои чӣ ки, ака, яхе ман дар ҳамин коро шидеса дайда, ака. Гов, ака, 5 моҳа, 6 моҳа буғуз гуфта метам, мебаран, ака, ягон проблема мекуна, гов қисира гуфта гардонда меёран. Лекин духтурша биёра, ё ки ман худам духтур ман меёрам, дар пешаш мемонам, даст бина, мақсад бизана, бина, ба дили пур бигира. Мешавам хел? Қабул, 100%. Хоб, ака, инаира тамошо ка, ака. И, ака, ман худам шахсан наҷӯшидам. 7 моҳа буғузай, ака, 7 моҳа буғузай. Ман худам, ака, наҷӯшидам, лекин аввало худо, ака, соҳибаш, мақсад, як одаме ки 100% буд, ака, 30 литр боло ман ҷӯшидам гуфт, лекин ман наҷӯшидам. 30 литр боло ман ҷӯшидагим, ака. Сеюм да, ака, буғузи тайёр. Соскоҳошам як бор тамошо кунам мешава. Биям инҷа бандам, акитра ина. Гова як бор. Ака, аввало худо, ака, мумкин 600 кило зиёд будагист, ака, гов. Гови калон, гови гигант. Гови майда нест, акаҷон. Барои дӯстдорони говои зотӣ ина марҳамат. Ира, Маъмурҷон, чанд пул бимонем, акаҷон? Беҳад бо сершир. Ягон нархе бимонем, ки мардум, мақсад, резко менависанд ко, акаҷон, қимат. Хай, ака, тилло ҳам қиматай нест, оҳан аби дар ҳама ҷо ҳаст, арзон, ака. Чизи хуб дар ҳама ҷо қимат, ака. 45 000 сомон, акаҷон. Ия муомила дора, мақсад, муомилаи хуб дора. 7 моҳ буғуз? 7 моҳа буғуз, ака. 7 моҳ буғуз, бародаро. Соҳиби пешинаш то 30 литра ҷӯшидам гуфта додагиа, одами боварӣ гуфтестайна, ҳоҷи. Ия би, ака, мана халташ. Мақсад, ака, мо ҳам таҷрибаи худмон мегӯем да, ака, бемалол, акаҷон, дида гиранд. Ана ира тамошо ка, ака, наям, ака. Як гиганти дига. Ваям сеюмзой, ака, ишам сеюмзой, ака, дтаги зоидагиян, ака. И оста, э бачама, иша тамошо ка, ака. Мана пеш, хафо, бар, ҳама тарафа қад қомат тамошо кунед. Молои бақувват, молои гигант, мана. Ака, аввало худо, 600 кило зиёдтан, ё кам нест. И гови майда ҳам нест. Мақсад, гови майда боша ку, вай дига гап. Гови калон, акаҷон, биёям бо ай пеш бинан, ака, бо хуб айда. Ин халтара би, ака. Ака, айё, мақсад, 40 литр, 50 литр намеброя ё Карпат. Ба гуфти ӯ ки чиста Карпат меган, лекин ман чиста буданша намедонам. Мақсад, ҳами говайда, ака. Ҳами гова чизе боша. Мардум ҳа, ҳаму мефаҳмидаги одам худаш вай хулосаша буровардан бигира. Иам 45 000, акаҷон. Бародаро, бо нашоти нархшам пеша як комментарий нависондан, ина як бор даромада як анализ кунед нархи навора, бозорора мебинед, видеоҳоро мебинед, як бор будре анализ кунед, баъдан комментарий бинависед, дар нархш арзанда ё ки таваккал ҳавоӣ. Баъзе ай бахилишона менависанд, ай чи, ай кадом ҳисоб менависанд, намедонаму, сразу медрояд ки нархш намеша ё ки қимат. Ҳа, ма, ака, як чиза бигӯмуд, ака. Мақсад, ҳамин ҳамин ҳозир ҳаминам, ака, скриншот кардагим, просто ҳами зеб надора. Ина ай шӯхӣ берун, ака, мана ин, ина ҳар якташуна, мақсад, ака, ҳамин скриншот кардагим. Резко менависанд ки, ака, қимат. Хай, мегум, гови ман қимат буда. Бо дигари блогерора мебинам, гов мепартоянд, акаҷон, ҳама як одамай да ҳама менависад ки гови ту қимат, гови ту қимат. Э, акаҷон, гови арзон дар ки ҷое мо ҳам бихарем? Ҳамин як гапае ки яхе одам занг мезана, мега ки гове боша, мега, кам бихӯра, сер шир боша, арзон боша, ака, ҳамуро ман мекоҳам ё не? Ҳамтариша ман мекоҳам, соҳибаш намефурӯша тари гова. Сер шир боша, ӯ хӯрданаш кам боша, дод назана, фалон, соҳибаш ай киҷо мефурӯша хеле гова, ака? Мана инам сеюмзой, инам буғузи тайёр, ака. Бакш уже тайёр шуда. Аю, ака, ман да, ака, ман да, ака, ай шӯхӣ берун, 15 литр боло да гарантия додагие, ман дар ним литр гарантия наметавам. Ман чизе ки надидам, ман дар о чиз гарантия дода наметавонам. Ман, ака, гарантияра битиму, ака, телефонома кишта бимонам, дамардакимон зеб надорад. Говай мебари, ай тақдират мебинӣ. Ман овардам, ай тақдирам мебинам. Ҷони зинда. Ҳа, ҷони зинда. Ира, ака, ҳа, ира, ака, чанд қадар воҳима кунӣ, ака, ҳамун қадар зиёни хитай даиҷаму давҷам тилиш зана гира, акаҷон. Набоша, ай шӯхӣ берун, дар бозор айда, мақсад, дар ферма мемонам, ака, нарха, дар бозор айда қимат мефурӯшам, ака. Лекин аввало худою, ака, хидмда бисёр маъқул говайда. Ин немиш худаш майдатар, мақсад, тагдор. Ира би, ака, синара. И сина, ака, нав 70 ҳазора, 60 ҳазора гов да бошава, ака, ним қадарай меша, ака, нормально. Хоб, иш, акаҷон. Карпат бо. Иам Карпат, ака, гап нест, иам Карпат ин, ака. Ман худам ай шӯхӣ берун, ака, нав ай Карпат, ай швед фарқ кардам, ака. Мо, ака, дар дини симентали Голштейн, ака, гаштаги одам. Мақсад, и, ака, барои чӣ овардам? Мардум омада, ака, тобистон омад, барои ҳамин гови Карпат дар кора, гови Карпат дар кора. Рӯи хотири ҳамин овардам, ака, куя бор бинам чӣ хела иш. Акаҷон, 38 000 сомон нархҳо, акаҷон, қимат нест, гово говои хуб, ака. Иш, акаҷон, 38 000 сомон. Иам муомилаи хуб дора. И 8 моҳа буғуз, акаҷон, иам сеюмда мезоя, ака. Якм нозоидаша овардам, ака, гуфтанд, якта зоидагиша биёр. Якта зоидагиша овардам, гуфтанд, дута зоидагиша биёр. Дута зоидагиша овардам, гуфтанд, сета зоидагиша биёр. Э, кане, сеюмшам ина овардем, кане, бо чӣ не, мақсад, вай нест. Мардум да чӣ хеле маъқулай бинависа, ман хелиша меёрам. Кори ман, ака, оварда додана, ака. Да ман тоқиша гирем, акаҷон. Усу шайхилш, ака. Иш, ака, 38 000 сум, муомила дора ягон чи. Инаиш, ака, 30 000 сомон не, и 1000 сомон кам, ака. 29, ҳа? 29 000. 29 000, муомила дора бо. Бо муомила дора. Бо як гап чи, доставка? Ака, як гап занам, ака. Доставкаша нагуфтем. Доставка, ака, тамоми Тоҷикистон, ака, ай беғарзи Помир, тамоми Тоҷикистон, ака, доставкаш бепул. Яктам боша? Ака, яташа мегира, я дымша бигира, ака, доставка мекунам. Қабул. Гап дар бораи ҳамин сум, ака, нархмон туғрӣ гира, ака, рав барака, ака, то ними гов, ака, мебарам, метамаш, фарқ надорад. То дари хона. Мақсад, ака, ман мон гуфта наметавонам, ки барои доставка, ака, фалон пул, писмадон пул. Ака, портеромон холия, худаш мебара, мета. Тамом. Раҳои дурда, мақсад, раҳои дурда, ака, ягон рӯзи муайяна мекунем, ака, я чор панҷта шаҷоя бор мекунем. Барои як гов, ака, 300 километр, 400 километр рафтан, мақсад, модам туғрӣ намегира. Барои чи ки, ака, ҳами говора ки харидам, соҳибшам медона, мумкин ай ҳами канал тамошо ҳам кина соҳибаш. Ма оқа пули бисёр намондам, ака, просто якум доф овардем, дидем ки қариб якним моҳ шуда, якним моҳ қариб шуд, ки мо видео накардем, як дам гирифтем камтар. Аки, иншоаллои раҳмон, ака, истиждаина бо кора сар мекунем. Савдоша кунед, дилша биёв, ина арзон бигире, ина марҳамат. Ака, кадом гом қимата, ака, занг бизанам, ҳамин гома нақша мефурорам. Комментария кардан, ака, ту комментария менависи, ягон мада ягон вай нест. Просто, ака, ҳамин комментарие ки ту менависи ку, ака, рӯи замин мехона, ака. Ҳамин кадом одам, мақсад, дар ҳамин канал подписаться кардагиай, хуби хита, акаҷон, гандагӣ хита дар комментария нишон натӣ, ака. Буган занг биза, ака, фалон гов қимата, гап нест, ака, 10 000 қимата, 10 000-шо арзон мекунам, 20 000 қимата, 20 000-шо арзон мекунам. Миллион бор, ака, бинависиям, ака, қимат гуфта, ака, бефоида. Барои чи, ака, ман говора талбида намеёрам, ман пул дода мехарам, меёрам. Мақсад, 1000 сум, 2000 сум пул мемонам, ҳамирам, ака, то дари хоната барам, 500 сум пул мемонад, дунё намемонад, ака. Мана иш, ака, 30 000 сомон, ака, 8 моҳа буғуз, ака, 13-14 литр да, ака. Мо да гарантия қати харидагим, лекин мо худмон гарантия наметиҳем. Оҷи, ҳамирам 29 мо. 29 000, гап нест, акаҷон. Бо рӯи хотири худ як гапат бугум, ака, боя 1000 сумай дигаш кард. 28 000 то дари хонаша қабул кунам. Мақсад, ҳуй кунам, ака, як бор. Ҳуй ко. Ина бараван овша бихӯра, ака. И гова ҳоли ов нахӯрда ҳай. Ина 28 000 сум, ака, дар тарозу мона 500 кило зиёд ай. Тамом. Мақсад, дар любой тарафаш. Чанд моҳ гуфта додаги айра? 8 моҳа гузашт, ака. Синашам бинем. Хичам маълум, тайёр. Лекин, ака, соҳибаш дама гуфтагие, ки, ака, 15 литр кам дод, гардон биёр. Мо хеле хуне надорем, ки мо гова харидем, бо барем битем, ака. Чизе буроя, ай тақдирмон, акаҷон, таваккалаш ба Худо. Мана ин симентал, ака, дар хона меҷӯшидум, мехӯрдум. На ҳамин рӯз овардим, на шакидам, на тозаш кардам, на шакидам. Ин, мақсад, фурӯш дам буха бале чи ки фурӯхтанам нестам. Барои чи ки, ака, дар ҳамин якум гусолагиш ира, ака, мақсад, ҷӯшидам 20-та, 22-та, 23-та ира худам ҷӯшидам. Ира як доктор харидагӣ будам, ака. Ина ҳозир 7 моҳа гузашт, ака, буғуз. Ҳамин рӯз гуфтем, ки, мақсад, ай шир бирорем. Ҳолиам, ака, 13-14 литр шир дора. Нархаш 40 000 бошад, мефурӯшам, мирам. Чиста симентал, ини Германия будагишда, кафолат, гарантия. Я ҳол соҳибша мебина, оҳ, ана ҳамихе мезана гов, баъд ӯ 1000 суме фоида мекардагид, ай майнаи сарат. Мазда мерава, бугу. Мана, бародаро. Бирез, ака, ҳамиёда бирез, бихӯран, ака. Ина, ака, ғуноҷини хидма, ака, и худш тоқа мегарда, як загонда, ака. Я тоқа мегаштаги, як сабабашам ҳаст, ака. И камкам, ака, гавзани гово ай. Я сар метику, ака, любой гов қати ҷанг мекунад. Мебарам дадони ӯ гала, сар бутум, говора мезана, иҷа сар бутум. Барои ҳамин худаш тоқа да иҷа мегарда, ака. Иям уже 6 моҳа гузашт, ина буғуз тайёр. Ҳоли насиб кина, ака, тайёр шава, баъд мефурӯшем. Шефи ғуноҷино буда. Ай шефи ғуноҷинома, ака. И видеои пешодам буд, ака. Биё рафтем, ака, якта гови арзонам дорам. Тамом. Хурданои гов 100%, ака, ягон камбудӣ надорад дар хурдан. Хеле ҳам як бор бигирем, мана. Мақсад, ака. Силосу, сабусу. Полный задейства. Мақсад, акаҷон, говом гусаладор ё ки тайёр, ака, ё як гапам ҳаст да, ака, тайёршам биёри, маънӣ надора, ака, қимати баъд чида рафтесудай. Барои ҳами 8 моҳашона оварде судем, ки 8 моҳа, 8,5 моҳа ба фирҷа бираса, биёя ҳамҷа 10 рӯз, 15 рӯз дамша бигира. Мақсад, бурдаги одама ба дили пир бара гуфта, ака, оварде судем. Акаҷон, рафтем, ака, усноша нишон метиҳем. Ана ё, ака, се дона биқачаам ҳаст, ака. Ака, иш зотшам намедонам, ака, ёра. Ҳамун зота. Ҳами зотҳо. Хитон аниқ када мегирем, хуллас. Ин, ака, мақсад, ҳар сеша якҷоя гиран, акаҷон, 16 000 сомонӣ, ака, бемалол. Иш, ака, 350 кило зиёд ай. Ишам, ака, мақсад, резко менависанд ку қа кило намебура, биё, бикашида метавонад. Биёен амиза. Биё, ака, договор мекунем, ака, мекашим, метавонем. Комментарий нависондан бародаро, ё занг бизанен, ё Не, ӯ комментария ки менависа ку, акаҷон, қимат ё фалон, ӯ одам гов намехара, ака. Ай шӯхӣ бернака, ӯ мехаридаги одам ай ку, ака, ӯ меояд, худаш мебина, оҳ, мега, хеле бдай, ӯ хеле бдай, ӯ гирифтан мегира, ака, ягон ҷои вайш нест. Хай, ҳаму гапо. Ассалому алайкум. Касе гирифт, барака ёбад. Гов рафти, ака, чӣ шай? Мумкин 350 кило хеле зиёд будагист. Хоб, ака, 28.05.2025, ҳоз 04 моҳая. Хоб, 11 моҳа, акаҷон, 10,5 моҳа биқача, ака, мумкин 400 кило мебуроя, зиёдтар мебуроя, аввало худо намедонам. Лекин, акаҷон, як ҷои минуса дора. Инами поча, ака, ин поча, иними ҷаш, ака, дар вақти гудакӣ шикастагӣ буд. Мо созиш кардагем, мо накардем, ака, соҳибаш соз кардагӣ буд, мо харидем. Ростша гуфтан гирем, ҷои дурӯғш нест. Дилаш бизана, бигира, назана, ака, дар ғнаҷино мондесодум, мемонум, мегардад адни ғнаҷино. Я нархш, акаҷон, 24 000 сомон, ака. Биёя, акаҷон, дар любой тарозуш мемонум, метум. Ба тарозу гӯё, ба тарозу мемонум, акаҷон, ягон ҷои вайш нест. Ака. Ирайнам почоша я аҳамият ден. Як тоннага, агар, ака, як тоннага ҳами биқа биқа нашава. Пародаш гибрид, симентал қати галштен. Симентал қати голштен, акаҷон. Мақсад, вай нест, 100%, ака. Бурала шидаги. Бур алаҳай, лекин аввало худою, ака, ман намедонам, почош мега ки, ака, 1,5 тонна мебардорам. Иншоллоҳ. Ангусти худум зура ё ки зура? Изура. Намедонам, оли вая надидам. Ҳоз вая мебини, ака, айма қадар калон нашдаю, яки айма ғавсай. Мана, ака, якумангиш ғнаҷина, ака. Барои болельщикои сементал мана. Сементалда, ака, ба гуфти ӯ, ака, нархшда слишком қимат. Яке, ака, дилиш мезана, мегира, ака. И ғнаҷина, ака, инаиам ғнаҷинай, ҳардуш ғнаҷиноан. Иш биқачаҳай, ака, иш биқай, акаҷон. Инаи мумкин 8 моҳа шид ё 9 моҳа шид, ака. Биркаша мебинен да? Ҳа, биркаш ҳаст, акаҷон. Аниқ нависондаги. Ҳа, ном насабаш, фамилияш қатъи истода, ака. Хоб, биёя, акаҷон, ира нархошона ай пеш гап мезанем, ягон муомила мекунем, метиҳем. Лекин гуфтамонам ки, акаҷон, ё килобаркаш нест. Мана ино, ака, мақсад, ай 18 000 сомон уже қимат, ака. Мана ин унауш, унауш, ака, симентал чизи қимат ку, ака. Гусалача ҳисоб данеса? Не, не, вай очабачай, оча дора. Ана и буқача шай, бародаро. И буқача, ана апа гузашт. Шустряк будай бо. Ана иш ғнаҷин, ушам ғнаҷин, ака, ай 18 000 сомон ё болотар, ака, мумкин 19 000, мумкин 20 000, ака. Тамом, нархш, савдош дар пеши мола инора. Ҳа, ё биёян, ай пеш, ака, гап мезанем. Хоб, ака, иго иам сеюмша мезоя, ака. Ҳами 22 август, ака, 2025-ум сол, ака, ай территория Алтайский край овардагӣ будум. Мумкин видеои пешам бинан, мебироя. И говор, ака, қариб 7-8 моҳи ширишона хӯрдем, бугуз уже қариб тайёр шудан, ака. Я нархаш 35 000 сомона, ака. Бикашан, ака, аввало худо, 550 кило шириш, лекин аниқ, ака, 20 литр зиёд ҷӯшидам. Имсолаша аллоҳ медонам, ман намедонам. Мана ин, акаҷон, 6,5 моҳа буғуз, ака. Иам омадай, ака, ая ҷо омадагӣ говай, 6,5, уже 7 моҳагиш рафтесудай. Иам буғуз, ака. Ира чанд пул бимонам, ака? Лекин дар бозор, акаҷон, ай шӯхӣ берун. Ина мардум дар бозор мегарда ку, гов бизнес дар дуни гов бозор мегарда. 23 000 сомон кадагиан, дар бозор додагӣ нестам, ака. Ина қариби 7 моҳа буғуза, ака. Аки, чӣ мешава? И карпат мешава ҳамия? Садқашам, карпати чӣ хеле ай? Хоб, 23 да додагӣ набошӣ, ягон сум пуш кунам метизнак. Ҳа, ягон чи, акаҷон, мақсад ягон салом алейки хубтар кунем, то дари хонашона мебарем, метиҳем. 7 моҳа буғуз. Бо мегӯянд ку, ака, дар ҷои ман мешавад, намешавад. И дар Африка ҳам мешава, ака, и любой ҷо ака, бираван сартиян, ака. Мақсад гой ваяйда, мақсад дар любой ҷо мешидагӣ гова. Анаям Алтай, ака, алтайский край, ака. Ина биркаошам, ака, иам, ака, ина уже ба зоидана омад. Ина гова фарбе кардан, ака. Як 2 моҳ пешанги видеошона бинан, ака, чӣ хел хароб будан амиё. Ина гов фарбе шад ё, ака, хеле гаштаи суда, ака, дар як ҷо бастагӣ будан, нохуношон дроз дроз будан, ака. Мо ҳама ҳамин нохуношона тоза кардем, ака. Мақсад 5-6 рӯза, иншоалло раҳмон, соз меша. Резко менависем, ака, почаш чулоқ буда, фалон буда, писмадон. Ӯ хеле нестай, ака. Духтурут қати биё, гова бихар, ака. Нохунош дроз буд, мо калта кардастем. Нигоҳ кун, ака, кадомаш хоб. Вай, ака, нархаш 45 000, ака, 700 кило зиёд ай. И 35 000, акаҷон. Инаи, ака, мумкин ё ҳамин рӯз, ё пага мезоя. Ӯ паранги почаш, ака, инҷа бинӣ меша. Уна, ака, нохунша гирифтагӣ. Мақсад. Пеш бинем, хубш. Ия нархш, ака, ай пеш биёя, ай пеш гап мезанем. Илтимос, ака, нагуфта намонам. Ин, акаҷон, ватсап, ака, чанд касо занг мезананд, ака, ҳаминро ҳуй накунанд, айби ман нест, ҳуй намекунанд, акаҷон. Салому алайкум, ака. Ина, ва алайкум салом, акаҷон. Намерава, ака, ҳамин прямой занг зананд, ака, хубтараш. Ватсап, ака, шав кор мекунад, намекунад, намекунад, шав, рӯзда нест, ака. Ҷои кор монда, камта сива систарака, акаҷон. О, касе рафте судай ку, ака, модгоҳи хидм, ака. Ира, ака, як солу чанд моҳ шуд. Мада, ака, ина меган, ака, ёра фиреб карда намешавад. Мада, ака, ҳами гов 7 моҳа буғуз омадагия, ака. Мақсад дидагиян 100%, ака, 7 моҳа буғуз гуфта ман дар роҳӣ кардагиян, ай Россия, ака, овардам, ака. Гов як соатам буғуз набуд, ман худам биқаш мондум, ака, дар симентал. Ин, ака, ба зоидан омад. Қариб 1,5 сол шуд дар ферма маями гов. 7 моҳа буғуз гуфта мадам роҳӣ мекунам, мо ҳам мешава, ака. 7 моҳа, 8 моҳа роҳӣ мекунан, қисир мебирояву. Барои ҳам мегӯм ки, ака, духтуротона биёрен, ай пеш бинен, бисанҷен, баъд бигирен, ака. Мақсад фалон шид, писмадон шид, ака. Ман вақте говам мефурӯшум ку, ака, доф занг зада, ака, гов и хел будайда, ман гап надорам, ака. Салом алейкум, ака, сози хуби, ҳамеша гап дорам, ака. Духтур та биёр, любо чи та биёр, ака, бисанҷ, бигӣ. Рафтем, ака, ғунаҷниро нишон битем, ака. Я биқа мондем, ака, иншоалло, аки места, ака, то зоиданша. Ё ғунаҷиное ки буғуз, ака, нав биқа рафт. Э, ҳамусу мерава, истибестин, боло мебироя. Ина, ака, сименталам аст дар дарунш, ака, чорна пёстрам. Инами ғунаҷина тамошо ка, ака. Ина ай Алтай будаги ғунаҷина, иям сина партоф, уже иншоалло мезоя. Э, давай, эй, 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 аҳа, эй, эй, давай. Ина, ака, ина ям миям, ака, сина када, ака. Ина буқаи ғунаҷин, ака, ҳама ё ғунаҷина. Се там кин чор та, ака, зоидагиш ҳаст, мондагӣ ҳамаш, ака, и ғунаҷинои мақсад ваяй якта якта буромадан гиранд. Шикамоша би, ака, говора чӣ хел сер када. Ина ҳай кунен, ҳай кунен, бироя, бироя. Ҳамаи ҳамиё фурӯшия, ака. Намефурӯхтагӣ гов надорам, ака, ҳамаша мефурӯшам, ака. Чӯ, чӯ, чӯ. Одгоҳи, ака, очабача мондагӣ будем ку, дар ёд боша агар, ака. Бачаша фурӯхтем, ака. Очаш ин, ака, сеюмша зоид, ака, сечочай, ака, бебача 25 000 сомон, акаҷон, бебача 25 000. Ин, ака, хелчам сечоча, лекин 15 литр зиёд ширам дора. Ана ира би, ака, ана ина буқа, ака. Ана буқаи ҳоҷиай. И, ака. И барои тамошо омад. И барои тамошо, ака, и барои фурӯш нест. И лекин вай нест, и ангус нест, ака. Изура гуфтем ё букани вай, ай вайда изур буда, ака. Уже калон, 8 моҳа гузашта. 8 моҳа нав гузашта, ака, 400 кило зиёд ака. Ози е кадом вақт баркашидан 348 кило буд, майдаак буд у вақт. 400 кило гузашт, ака. Ина, иншоалло, акам, яксолагишда, ака. Мана. Иншоалло, акаҷон, яксолагишда, ака, 500 кило мекунем, ака, худо агар насиб карда бошад. Иншоалло. Ният мондааст. Мақсад, ҳолиам, ака, ҳолиам, ака, авқот авқа намехӯра. Инами, ака, панҷ-шаш та гова даданиш, 10 та гова даданиш сар додагим, кадомаш маъқула, ҳамуша мемака, ҳолиам мемака, ака. Ҳамира, бародаро, дар комментарий нависем, ки и буқа зура ё ки наванги гибрид гуфтем ку, симентал қати галштен, вай зура. Иам я тарафш галштен ая? Очаш галштен, оташ чиста симентала ира. Ҳар Ягон- гибрид. Да ягон хунуш, ака, симент вай нест, ангус нест ира, ака. Иҷа. Иҷа. Ғуноҷино буда я оҷи? Ё ҳамаш ғинаҷинан, ака, нозоидаан, акаҷон, кило баркаш да нест. Ё мақсад, ака, поча савдо мефурӯшем, ака. На, ё чиста симентал, ака, ай фермаи Хуросон оварда будам, ака, хела шид. Мақсад, чанду моҳи январ буд меки, намедонам, феврал буд. Якта Меки. Буқаам буда. Не, дута буқа Дута? ида иҷа, ака. Хоб, дута буқа ҳаст, ака. Ваяй, дута буқа ҳай, мондагӣ ҳамаш, ака, ғинаҷиноан. Як хелош сина кардесуда, як хелош буқа рафтесуда. Ҳамин хела иҷа, ака. Иҷа, ака, 20 000 сомон боло, акаҷон, ай 20 000 сомон сар мешавад. Усуш майда майда рафтан мегира, ака, периодда фақат. Ина якта галштен омадаи. И галштен, акаҷон, 30 литр, ака, шир додагия. Некин, акаҷон, сечоча ҳай. Сечоча. Айна 6 моҳа гузашт, ака, 7 моҳагиш рафтесуда буғузиш. Якта зоидаги, дута зоидаги, сеюм да буғуз, ака. И аниқ ани 100% гова. Бу ҳамира ғинаҷин шам аст. У ана галштен, ака, ваям сина кадаги тайёр. Ина. Тамом, а? Ҳа, тамом. Тамом, бародаро. Мана, кадом моле ки маъқул шид, якумш ки имконият дошта бошед, ҳаминҷа биёед. Имконият надошта бошед, скриншот карда партоед, баъд ҳоҷӣ маълумотоша метиҳад. Мақсад, акаҷон, як гапам савдоша ҳаст. карда Ҳами мегирем. Яхе бачако, ака, чон дар Россия ҳан, ака, хоб, скриншот кунан, партоян.